салом алайкум дӯстони азизу меҳрубон. Пеш аз шурӯъ кардани влог ба шумо ҳамин хоҳарҷоно тавсия метавм, ки дар компания Атоми кор карда истодааст ва шумо занҳо ва хоҳарҳои азизро ба кор даъват мекунад дар командаи худаш. ҳатман дар номерои болои экран буда бинависед ва шумо маълумоти бештарро ҳамин хоҳарҷонмон медиҳад. Видеоро тамошо кунед то охир мефаҳмед, ки Атоми чӣ хел компанияи духтаракҳои хушрӯ. Дӯстони азиз, ассалому алайкум бонувони зебову бисёр ҳамгиромӣ. рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошаду ва рӯзгоратон пур аз неъмат. бонувони азизу меҳрубон, ҳар яке мо аз сифати аълои косметикаи кореягӣ шиносу бохабар шудем ва имрӯз яке аз ширкати Атоми косметикаи Корея дари худро барои мо занҳои хонашин боз намуд. бонувони азиз, шуморо ба компания Атоми ки худ кору фаъолият карда соҳиби маошҳои хуб гашта ба кор даъват мекунам. дар ширкати мо зиёда аз 4-5 ҳазор занҳои тоҷику ӯзбек аъзо шуда кору фаъолият доранд, аз он ҷумла мардҳоям. бонувони азиз, бетараф набошед, қадами аввалинҳо аввалин аст. компания Атоми кору фаъолияти худро аз 2009 сол сар кард ва бо маҳсулотҳои босифати аълои худ машҳур гашт. ширкати ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. дӯстони азизу меҳрубон, умедворам ки ҳар яки шумо сеҳат ҳастед, саломат ҳастед. ман шукронаи аллоҳ созим хубем. имрӯз барои хӯроки шом тайёр мекунам моҳӣ. хеле шида буд, гуфтеста будам я моҳӣ тайёр кунем. магазинҳо дастаи моҳиҳои яхкардагӣ. мардака гуфтум овардак моҳӣ ай бозор яхнакардагӣ тоза хушрӯ. ҳамин чакош гирифтагӣ набуд, худам гирифтам. тамом. баъд як переправаи моҳиам оварда буд, намак кардам, переправа кардам, монда будам шаид ини бега тои бегаҳа истодай. ҳозир тайёр мекунам шуда холодильник. албатта камтара картошка гирифтам, я дута пиёз гирифтам, я помидор, я лимон. ҳозир тайёр мекунем. як ҷоя бош шумо дӯстони азиз. раҳмат барои комментариҳои хубтон, раҳмат барои лайкотон. боз лайк камонед, комментария бинависед, чанд просмотр бисёр шава. ҳамоқа мо завқ карда ҳар рӯз видео мепартем. шурӯъ мекунем. якум чӣ кор мекунем? ҳатман ки дар листи духовка фолгара мемонем, баъдан моҳиро мемонем, баъди маҳсулотҳоро реза карда мемонем. дӯстони азизу меҳрубон, инам хеле реза кардам мондум. ин моҳӣ бисёр ёд мумкин будонед неким чӣ надора, сӯзан. гуфти гапои гудаком ки сӯзан надора. ча сӯзан надора меган? чи қилтиқ мегем мо ки чизе мега? инам хеле надора. аммо я калон дора. тамом. дар болош камтарак равған мекунем. равғанро мешакум. баъдан помидор кати лимон мемонам дар болои ҳар яташ. инам хеле дӯстони азиз, манам хеле тайёр мекунам. беҳниҳоят бамаза мешавад. мои рецепту чанд борам дар чӣ тайёр кардагим, дар ҳамин канал тайёр кардагим. бохостум ҳамин бега тайёр кунам. ва чӣ гуфтанем дӯстони азизу меҳрубон, занакое ҳастанд менависанд ки эу хай кадбонаам набуди, наметонисти тайёр кардам. ма ягон вақт нагуфтам ки ма ҳамиқа специалистум па тайёр кардан, ма хушрӯ тайёр мекунам. ма ягон вақт хел нагуфтам. фақат ма гуфтам барои мотиватсия, барои заное ки ранги худам мешинанд, меган чӣ тайёр кунем, барои амоай мехезанд, ҳамин як хӯрока мебинанд ма тайёр кардаистам, моам мекунам, коршон осон мешавад. ба ҳамон хотирай. тамом. дига ягон ма кадбонаам нестум, бугем хеле номер один ҳичиам дар ягон ҷо рафта хондагиам нест. ма бичниями да махазае ки гуфта барои гудакои худ ма тайёр мекунам, барои шаварма тайёр мекунам. асос барои гудакомам, барои шаварма маъқулай ма тайёр карда додам мегирам шона. ё агар ба маззаи бемаззаи чизе боша, ба мазза гуфта мехӯранд. анавай якта худуш бугем хоҳиши бо ай нав ягон чи нав ёфта тайёр карданай. инами хел лимону қати чи тайёр карда мондам. ё ба чӣ хотирам? ба хотире ки сокош дури ҳамун
гӯшт меравад бениҳоят ба мазза мешавад. Анаку инеёра пиёзи қати картошка реза мекунам, переправа мекунам, намак мекунам, равған мекунам. Баъд инаи ҷои холишта ҷо мекунамша. Инем хеле дӯстони азизу меҳрубон, анаку рӯшо мепечонем дар духовка ба муддати 1 соат мемонем ёки 40 минут. Баъд рӯшо мекушоем вобастаи духовкатоне. Ба рӯшо мекушоем, якам тарак бо болош сурх мешавад, тамом мегирем. Дӯстони азизу меҳрубон, ина 1 соати ровна гузашт бугем, ина гирифтумша. Картошкош мулоима ки хушрӯ пухтай. Чӣ мекунемша? Ҳозир бо мемонем рӯшо ҳӯй кардам, кам тарак сурхак шавад. Баъд мегирем дар тарелка мебардорем. Ҳаворо шаби. Инам хеле бо як 20 минути дига мондумша дӯстони азизу меҳрубон. Анаку мекашам барои кӯдакоро мехӯранд. Ҳоли мардак наомадаи мардак ки омад, мумкин мечаша видео мекунам. Агар ки негуфтак ба хайри хош мекунем яҷоя. Дӯстони азизу меҳрубон, нам хеле бардоштем. Ҳозир хай мардак мечаша. Аллакай шир гарм шудиге. ҳозир лимони болош хай мегирем, камтар меҷафем, бо як лимони свежи мекунем, баъд мехӯрем. Мехӯрӣ? Лимона? Бо лимон мекунем. Помидоршо мегирӣ. Ана сочини мешуда. бениҳоят ба мазза меша. Кадоме тайёр кардагӣ неста, инам дар духовка. Бисёр ман дар духовкаро нағз намедидум, фақат моҳӣ меовардак, бирён мекардам. А последни время фақат дар духовка мекунем. Кай бирён кардагим намедонам. Агар бирён кунам беғарзаи худам ҳеч ки намехӯра. Моҳи бирёна 7 соли охир наидем, баъди ҳаминтур гирифтан шуд. Фақат хеле. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ин моҳӣ чӣ ном дорад? Намедонам, моҳи сурх мегӯям шума. Кани? Бисмиллаҳ. Мечӣ? Не. Хеле бучаҳон. Воҳи қилдор, хеле дошт. Бо халеш. Инам хеле калон хеле дора, қитиқ. Ам хеле шиш дига ки. Очень вкусно. Ҳалим шудига, да? Хеле пухта. Бон хеле бо шаб помидорчо мегӣ. Не, серьезно, ба мазза бад омад. Ба мазза омадагӣ охи. Инам хеле дӯстони азиз ба мо иштиҳои таом. Касе хурдеса иштиҳои таом, дар ҳамин ҷо боша влога ба поён мерасонем. То влогҳои оянда дар паноҳи Худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. Хайр.